Салом бародарони азиз, хуш омадед як бори дига ҳама каса. Ин Пекин 2 рӯпарӯи Пекин 2 дар инҷа шашликхона кафе Тяншань. Ягон вақт под настроение бошем, агар ҳамҷа меем як пӯла чой мехӯрем. Шумо агар бега зиқ шиден, танҳо монден ё ки ягон дӯстотона даъват карданӣ бошед, пас ба ҳамин кафе биёед. Хеле ки дӯстмо бисёр вақт бо ҳамроҳи дӯстомон ҳамҷа меем авқотакҳои тоза, озода, ҷои базе. Ина бародаро шерна биёяна зинда бош. Ина бародаро медурем вақтон як бор ай пеш ба ҳазур тамошо кунем. Че кафечаи тоза, приятное барои як дӯст, як рафиқ қатӣ омадан приятное. То бозӣ дӯстони азиз. Сер кем ина биромаде. Дӯстони азиз, зинда бошен, шерони нар. То боздид паноям атон ба худо. Кафеча фасон даем пеши Пекин 2. Бародаро территория Таганс гирад шаут тамошо кунем. Ина базе биша тамошо кунем. Яки бекор монда, яки хиштон дод. Ҳамисино то бихрен як даққати. Хитон бо тамошо кунем, роҳат мекунем. Инҷа гостиница, инҷа гостиница. Беҷоиш ки маъқултона метонем як шаб бием бестем. Як сизда дам бием барем Пекина тамошо кунем базе биша. Шаҳр беҳад базеба аст. Ина имрӯз мо ин бародара ҳамроҳи мо аст. Мебарем тамошо шаҳр, тамошош медонем ҷои базеб. Ҳанчи хеле ки шумо медонед таҷикский гид и самбои тв Екатеринбург кам гид шидаги дар шаҳри Екатеринбург. ҷойҳои зеботарини шаҳри Екатеринбурга нишон медиҳад. Анаи бародармон ҳамон видеоро кам тамошо мекунад. Шавқ ҳавасаш зиёд шуда ки ҳамроҳи мо як тамошо бирояд. Хай худаш бо мошин дошта выгоднеш ҳамяе ки дар мошин мо мешинем фақат иҷа мебарем нишонаш метаем. Инҷа торговый центр Карнавал. Боз мо як торговый центр Карнавал намерем барои дидааст. Дидаги инҷора як ҷои дига мерем. Бародаро мерем ҷои беҳтарин ва зеботарини шаҳри Екатеринбурга бародаро нишон метиҳем. И карнавала ба ҳазур дидааст то чанд қай ки бигем. Нафароне ки ҷойҳои зебои шаҳри Екатеринбурга дида боша, боз мебарем дигар ҷойҳоро нишоншон метиҳем. Барои ҳамаи дӯстони азиз шумо ҳам бошед, агар хоҳишманд бошед, марҳамат занг занед, нависед. Ина бародаро, ина иҷа мошина, ина мошинаи Ауди, ина иҷа кириски магазину парада. Домои зебои шаҳри Екатеринбург. Боз мо ин тараф мегардем. Ина бародаро, боз мегардем, шумодам нишон метиҳем мо куҷо мерем. Ана ҳар кас ба худаш як шуғл дорад, як ҳавас дорад. Як ҷой мехостагиша мехоҳад ки бирава бина. Ана барои ҳамин ҳозир мо питса мия мерем. Шумо ҳам бо мо бошед, ҳамроҳи мо бошед. Ҳозир рафта ба пурагӣ нишон метиҳем. Ва шавад дар охир ин бародара мегем ки ин ҷойҳое ки мо овардем ба ин кас маъқул шид нашид. Яна ин ҳамин ҷай дасти чап питса мия малакона истагиаку long time длинное время на питса мия боз мефурӯем. Бародаро бо мо бошед, мо баромадем. Бародари азиз, дӯстон ва рафиқон, хоҳару апо, мо ҳозираша танҳо мардакҳоро ба кала гирифтагем. Ка ягон ҷираи зудтаро хеле активни бошанд ки ютуб дар партиша против нестем. Качон тамошо омадан ё ки нишон додан рафтем. Бародаро ҷамъ дороем. Питса мия, питса хри. Так спокойно. Я уже почти кутей. Айда, здравствуйте. О, нам уже мере начну. Geldi no. Ve deskan doğradı. Yine barodarın önce meşinim, yagun çiyak megirem meşinim. Bu dal tamuşum vereyim.
Пицца Фриде, картошка Фриде, чай, капучино и так далее. Бародаро буромадем ана имрӯз қадим бародармон инами пицца мия дар шаҳри Екатеринбург ҷои тамошо, ҷои истироҳат, ҷои суҳбат бо дӯстон, ҳамсинф, ҳамкурс ё ҳаминҷа меёримшон. Хай ё мошинамон нест. Инам хеле ҷоа. ҷош комфорт, удобна, красива, престижна. Чем хона рафтан байни 5-10 нафар даштан. Бами кафе чоако меёрем мешунемшон. Чақчақ мекунем қачон мерем. Инам ки дӯстони азиз, ха дур нестай, ва Таганский ряд наздиктарай. Тамошо кунем, баъд бо чақчақ мекунем. Панои ҳамат ба худо. имрӯз мо будем бо Зулфиқор Назрӣ дар шаҳри Екатеринбург. Вот карнавал дидем, карнавал. Дидем металлурграф, инаиҷа карнавал мебинем.